салом алейкум бародаро ина 10 та чӯҷае ки айкафтарои худам буромадагиам ба калисои хидмам. Ина бародаро чӯҷои туркӣ. коми агар харидор бошад номрои ватсап даброян барои нарх чақчақ мекунем. айтаи акҳои ё поли парвандестам бачаҳое бошанд агар бубиёянд дар хона мепаронам тамошо кунанд. ҳамин як зотон. агар ягон кас харидор бошад мақсад мефурӯшем, харидор набошад бо ёрам барои парвондан тайёр мекунем.